Circlan Production Master Nemka Чёртанга қоғаз бисёри моро мекунад идора нахуд ки ҳамин боша пешрафти замона бо идио камбағал бародарам дар ин ҳаёта вақти сухан гуфтам боша меша эҳтиёт беш аз сухан гуфтан авваландеша одами пок бош бародарам ҳамеша ин дунё гузарон мегузара мерава бояд ки маву ту монем ягон нишона ин замонаи вайрон одамора ҷалб кард бисёри одамо шарму ҳаё гум кард духтарои мо имрӯз касали интернетан барои лайк шуда чӣ корое мекунанд ё тоба кардан худо чӣ шуди давру замон бисёриҳо рафтан ба раҳи шайтон даимо ки ғариби ман бо чашмони худ дидума чизое ки намекардам тасаввур хешу таводаиҷа чумонанди бегона акаву додар намешиносанд якдигар гум накун ҳеҷ вақт одамгарида гум накун ҳеҷ вақт лафзи мардида чортанга қоғаз чирки дастай да туи сармо худованд ҳастай гум накун ҳеҷ вақт одамгарида гум накун ҳеҷ вақт лафзи мардида чортанга қоғаз чирки дастай да туи сармо худованд ҳастай медонам ман баъди ин мара мебинен бад бисёриҳо комментарӣ мекунем ҳақорат яки бародар гапои ман ҳақиқат пеш аз ҳақорат кардам фикр кунем камтарак келем ки мо имрӯз дар хонаи хушдомад кори хона истода мешинам дар инстаграм суратҳои нав ба нав барои лайкай нахуд ки ту надонӣ ягон патра айба солҳои пеш метарсидам ҳар як духтаро дар интернет нағалтад бо ягон суратом духтарако метарсидам ки нашавам бадном имрӯз акун баръакс чӣ шуд ба ин замон сафар ба россия ростон гуфта рафтагӣ келим бошад дар хона дар интернет шиштагӣ алоқа қатъӣ одамони бегона нахуд ки ҳамин боша пешрафти замона гум накун ҳеҷ вақт одамгарида гум накун ҳеҷ вақт лафзи мардида чортанга қоғаз чирки дастай да туи сармо худованд ҳастай гум накун ҳеҷ вақт одамгарида гум накун ҳеҷ вақт лафзи мардида чортанга қоғаз чирки дастай да туи сармо худованд ҳастай шумо мегем мара ки духтаро пас назан ҳақиқата гуфтам ин нест пас задан дидумам бисёр дар ин мулки ғарибӣ ба чашмони худум намеоя боварӣ фақат дар ман як гуфтам худро бигирем ба даст ба номус баробар намешава и қоғаз ай ин дунё маву ту рӯзе меша меравем фикр кунем ки чира ай ин дунё мебарем Circlan Production